салом дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии телевизиони душанбе. Инак боз дар ин шоми зебои пойтахт бо барномаи беҳтаринҳо меҳмони хонадони шумо ҳастем ва гуфтанӣ ҳастем ки он нафароне ки ҳаводорон ва дӯстдорони варзиш ҳастанд ва мехоҳед ки аз рӯзгори варзишгарони муваффақ огаҳӣ пайдо карданӣ бошед, пас маҳз ҳамин барнома ба хотири шумост. Зеро дар ин шом ин навбат ҳамсӯҳбати мо ҳастанд яке аз варзишгароне ки парчам ва номи Тоҷикистони азизро имрӯз дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштааст. меҳмони навбатии мо ҳастанд Аъзам Ғафоров. ва инак дӯстони азиз, мо меҳмони худро интизор мешавем. салом Аъзам, бори дигар шомро барои шумо ба хайру шодӣ мегӯям. шоме ки воқеан ҳам вақте ки қадам мезанем рӯи кӯчаҳои пойтахт чӣ қадар зебо аст, дилнишин аст ва донистан мехостам ки мо ҳам хело интизор шудем. сабаб дар чӣ буд ки каме шумо ба барномаи мо дер кардед? ва алайкум салом. ин боиси фахри моe ки дар шаҳру кӯчаҳои мо қад зебои ватани мо оромай кӯчаҳо озод мегардем. мо бояд шукри ватан кунем, шукри миллат кунем, шукри ҷаноб ёлӣ кунем ки мо на танҳо дар Тоҷикистони худмон, балки дар дигар давлатҳо рафта дар мусобиқаҳо парчами худро озодона мебардорем. барои мо як фахр. албатта ин боиси ифтихори ҳар як ҷавонмарди тоҷик аст ки тавонад парчами миллати худро, парчами кишвари худро дар хориҷ аз Тоҷикистон баланд бардошта бошад. чун аз мусобиқаҳо аз хориҷа гуфтед, мехостам нахуст оғоз бахшем суҳбати худро аз ҳамон сафарҳое ки ба хориҷа доштед ва дар назари шумо ҳангоме ки аз Тоҷикистон бурун мерафтед чӣ гуна ҳамин меҳри ватан дар дили шумо ҷӯш мезад ва чӣ фарқияте медидед миёни ҳамин Душанбе шаҳру дигар шаҳрҳое ки шумо сафар кардед? аввалаш сабаби ба варзиш машғул шудани ман ҳамин буд ки вақте ки ман дохил шудам дар онҷо таҳсил мекардам, ҳамин дар онҷо мақсад дигар миллатҳо, Доғистону Чечену дигар миллатҳо буданд, дар ҳамонҷо ба варзиш машғул буданд. ман хостам ки ба тариқи ҳамин варзиш мардуми худамро, миллати худамро дар онҷо муаррифӣ кунам. варзиш як қисми барои миллата нишон додан, мисол муаррифӣ кардан ин варзиш ҳаст. ба ҳамин хотир ба сабаб шуд ба ҳамин намуди варзиш мо машғул шудем ки тоҷиконро дар дигар давлатҳо бишиносонем, ҳамчун мардуми бо фарҳанг, мардуми бузург. яъне шумо роҳе ки ягона роҳеро ки барои муаррифӣ кардани тамаддуну миллати бузурги тоҷик ҳамин интихоб намудед, роҳи варзишро, ки ба ҳамин восита тавонед таърихи бузурги миллати моро дар ҷаҳон муаррифӣ карда бошед. чун мебинам суҳбат хело гарму ҷӯшон аст ва боз мехоҳам ки аз ҳаёти паси пардагии шумо шояд мо ва бинандаҳо донистан мехоҳам сари як пиёла чой нишаста суҳбати худро идома дода бошем. дӯстони азиз, барномаи беҳтаринҳо идома дорад ва бори дигар ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Аъзам Ғафоров. Аъзам, ва ин аввал мехостам гуфта бошед ки ҳамон як кӯдаке ки дар деҳот ба воя расид, оё дар гӯшаи хаёлоташ буд ки имрӯз ба чунин мартабаҳо мерасад ва имрӯз метавонад ки ҳатто гӯем қисмати ҷаҳонро сайр карда бошад? мехостам аз ҳамон овони тифлии худ каме қисса мекардед. ростӣ дар хаёлам набуд ки мисол дар тои дараҷаҳо омада расидан. шукр мекунем ки дар айёми ҷавонӣ хурдсолӣ орзу доштем ки мақсад гуфта бар дигар давлатҳо таҳсил кардан. то ҳамин дараҷа мақсад буд хаёлу чизҳо, неки барои баромад кардан аз ҷиҳати варзиш парчам бардоштан дар ин то ин дараҷа дар хаёлам
درست. حیات کودکی چگونه سپری میشد در دهات و امروز چون شما بیشتری وقت خود را در سفرها میگذرانید و در شهرهای بزرگ، فرقیت میان آوان دهه بودن چگونه بود و امروز یعنی سیر و گشت کردن و حیات خود را، زندگی خود را در شهر گذراندن چگونه است؟ کجایی که نباشد، کدام دولت‌هایی که سیر میکنی، کجای رفته آمدن که نباشد، باز هم وطن خود، دهه خود که در آنجا تولد شدگی برمیگردیم، یاد میکنیم ایام کودکی رو در اون دهه‌ای که من کلان شدم. کجایی که نروم از خاطرم نمیبرم. آیا در آینده اعظم یعنی نیتی در شهر زندگی را ادامه دادن دارد یا اینکه باز میخواهید که به دهه برگردید و در دهه زندگی کرده باشید؟ اگر در ایام پیری برگشتن نباشد، وزیرا ما کوشش میکنیم، حرکت میکنیم که خود میدونید که در دهات برای تمرین کردن شرایط نیست. با اون خاطر ما در مرکز مقصد در همینجا تمرین های ما هستند، زال های ما مقصد در همینجا ما مشق خود را میگذارونیم. با همین خاطر ما حاضر در شهر استقامت میکنیم، به خاطری که ما باز هم زیادتر سپورت مشغول شیم، باز هم به قله های بلند رفتن هستیم. تشکر زیاد. آیا در اویله یگان نفر به ورزش مشغول است و ورزشگر هست که شما امروز این راه را پیش گرفتید؟ در اویله از کلانترو پدرم، مادرم ورزشگر نیستند و برادر خردی هم مشغول است. من خیلی خرسند هستم و دستگیری میکنم که از من زیادتر و قله های زیادتر رو نصیب گردد بود. یعنی امروز برادر خردی دیدن که برادر کلانی چگونه دستاوردها رو به دست میآورد و موفقیت ها رو. بله، این برای من یک فخر است که نه تنها برادر خودم، وقتی که من بر دهه میروم، کودکای وقتی من میبینم، کودکایی که میده هستند، از اونها شنیده میشد که من کلان شدم، رنگ اعظم و فروخ میشم. مقصد این برای من یک افتخار است که برای کودکای نورس ما کمی هم باشد تاثیر خود رو میرسونیم. حاضر شکر میکنیم که مثلا در هر یک قدم در شهر مثلا ورزشگاه ها هستند، کودکان میتونن که آزادانه رفته تمرین کنند، وقت خود رو در اونجا صرف کنند که بعد کارهای بیجا مقصد وقت نباشد برای ویها. من از دیده ایستادم که در مرکز در شهر دوشنبه بسیار هم تالارهای ورزشی بسیار شده است که هر یک کودک میتواند که مثال رفته در اونجا مشق کند، تمرین کند. در وقت ایام کودکی من همه چیزها نبود، مقصد تالار ورزشی نبود. من ورزش رو در سن 18 سالگی با زال مقصد مشغول شدم، به خاطری که در دهات نبود ورزش و تالارهای ورزشی نبود. به اون خاطر من در سن 18 سالگی سر کردم. امروز البته تمام شرایط ها چه از جانب حکومت کشور و حکومت شهر دوشنبه، نه تنها در شهر دوشنبه بلکه در همه گوشه و کنار تاجیکستان مهیا گردیده است تا که جوانان و بیکار نباشند و همیشه مشغول شوند به ورزش و به دیگر کسب و کارها. اعظم شما در دهات به وای رسیدید، چی باعث گردید و چگونه شد که از دهات دوردست تاجیکستان به یکی از شهرهای فدراسیون روسیه به دانشگاه داخل شده؟ راستی وقتی که امتحان ها سر شدند، به خاطر و سببی که پدر و مادر من امکانیتی به یگان دانشگاه داخل کردن نداشتند، به اون خاطر من خواستم که رفته همچون مهاجرت یک سال مهاجر شوم، کار کنم تا که مبلغ به دست بیارم، بعد سال دیگر مقصد به دانشگاه داخل شوم. راستی شکر میکنیم که در همون حالت در از فدراسیون روسیه بر شهر کلوب اومدن امتحان گرفتن. در همون امتحان من گذاشتم، در اکادمی اگراری شهر ایوانوا داخل شدم. برای من بسیار این یک امکانیتی بهت خوب برای من شد که من هم در آنجا تحصیل کردم
диплом ба даст овардам. ҳам ҳозир ман хело хурсанд ҳастам ки ба варзиш машғул шудам ва то ин дараҷа мисол обрӯ ба ин мартабаҳо расидам. шукр мекунам. чун шумо ба донишгоҳи ба академияи аграрии Иванов дохил шудед, дар нахуст сафар ба Федератсияи Россия забондонии шумо чӣ гуна буд ва чӣ гуна рӯзҳоро паси сар кардед дар оғоз? ростӣ вақте ки мо дохил шудем, рафтем ба шаҳри Иван ва якумин рӯзе ки мо ба шаҳри Иван мо оварданд, бародарои мо қатимон ҳамкурс буданд. вақте мо ягон таймо забони русиро намедонистем, мо як ҳамкурсам барои ман гуфт ки пул майда кардан буд. як қиссаи беҳад барои ман хотирмон аст ки ман пулро рафта барои худ харид кардаму бақияш оварда додам. он аз ин хабардор нашуд, бозам хурсанд шуд ки мақсад пули вай ман майда кардам овардам. баъд аз 2 моҳ 3 моҳ пас фаҳмид ки мақсад ман ҳам хел кардагим. ҳамин хотираҳои даврони донишҷӯӣ ба хотире ки мо ягон таймо вақте омадем забони русиро намедонистем. ҳамин рӯзҳои сахт паси сар кардем. шумо дар овони донишҷӯӣ рӯзҳои душворро паси сар кардед. ҳамон лаҳзаву соате ки бахт барои шумо хандид ва дарҳои шумо боз шуд ба самти варзиш ва муваффақиятҳо пай дар пай насиби шумо гардиданд. ан ҳамон лаҳзаву соат чӣ гуна сурат гирифт ва кӣ боис гардид ки шумо ҳамаи душвориҳои худро паси сар кардед? ростӣ баъди 5 соли баъди хатми академия ма ба шаҳри Москва омадам ба хотире ки кор кардан, оила падару модарро дастгирӣ кардан. вақте ки ман омадам ҳам кор мекардам, ҳам варзиш машғул будам, ба сабабе ки вақте варзишгар профессионал уже баромад мекунад, вай бояд дар як рӯз 2 маротиба тамрин кунад. ба ин хотир мо набуд барои мо мақсад шароитҳое ки 2 бор варзиш кунем. дар он ҷо ман 2 роҳ доштам, ё ин ки варзиш, ё ин ки падару модарро дастгирӣ кардан, кор кардан, пул ба даст овардан буд. устоди дуюми ман ки Раҷабалӣ Баёнов ҳаст, ки дар гӯем устоди аввалине ки барои варзиши профессионалӣ ки қадам мондем, ин Раҷабалӣ Баёнов ҳаст, ки сабаб шуд мо дар ҳамаи намуди варзиши омехта ки ба забони русӣ бои-бисправил меноманд, ба ҳамон хотир сабаб шуд вай маро дастгирӣ кард. Раҷабалӣ Баёнов устоде ки дар ин муҳорибаҳои омехта ки сабаб шуд, дар ин ман мондам, ба хотире ки бисёр душвор буд. он вақт бояд ман оиларо, падару модарро пул ба даст оварда вайро мақсад дастгирӣ кардан буд. ҳамон лаҳзаҳо ман метавонистам ки аз ин варзиш равам кор кунам. ба ҳамон хотир ӯ маро намонд ки ман ин варзишро монам. ба ҳамон хотир ба сабаби он касо то ҳозир мақсад мо соҳиби чизе ҳастем, ҳамин сабаб шуда ки аст. боре шудааст ки шумо аз душвории зиёд ё ин ки нахостани дил тарки варзиш кардани будед ва намехостед ки дигар ин ҷодаро пеш баред, тарк кардан мехостед? рости гап ҳамун аввали саршавии ҳамин варзиш барои мо ҳамин хел душвориҳо буд. мақсад набуд касое ки моро дастгирӣ кунанд. мо худмон ҳам кор мекардем, шабо кор мекардем, рӯзо мақсад ҳам мехондем, ҳам варзиш мекардем, тамрин мекардем. баъди Раҷабалӣ Баёнов мо шинос шудем. баъд аз ҳамон барои мо камтар дастгириҳои ӯ кас мо тавонистем ки ай корҳо монем, хубтар варзиш машғул шудем. ташаккури зиёд. дар ин қадар муҳорибаҳое ки баромад кардед, оё боре аз ҳарифони худ ҳаросида будед пеш аз баромад? ростӣ ҳаяҷон, тарс дар
мусобиқаи аввалини ман ки аввалин бор дар мусобиқаи омехта аввалин не дуюминаш, барое ки якуминаш барои ман як имконият буд барои ҳашкунҷа даромадан. Ман аз хурсандиам ҳаяҷонам нафаҳмида будам. Вақте ки дуюм баромади ман буд, камтар ҳаяҷон буд, ки ҳаяҷон ҳамавақт ҳаст дар ахирин муҳорибаи ман, ки дар онҷа бисёртар аз фикри бисёр, ки мисол 7 миллион 8 миллион тоҷик мақсад туро интизор аст. аз ҳариф неу аз мақсад аз масъулияти худ бисёртар дар ҳаяҷон будам, ки агар ҳозир ман бохт кунам, мардуми тоҷик ин парчам дар дасти ман аст, парчамбардорӣ насиби ман кардааст. Ба як боварӣ шуморо вориди он майдон карданд. Ба як боварӣ мо омадем, ба он хотир ки ҳаяҷон бисёртар зимисол мешуд. имрӯз бинандагони азизи мо донистан мехоҳанд, ки шояд боз дар баробари ба варзиш машғул шудан ҳар нафар ба худ як шуғли, як хоҳиш, як машғулияте дорад, ки дар вақтҳои холигӣ ба он пайваста мешавад. Ростӣ машғулият ҳаст, ба хотире ки ман бисёртар дар хориҷа ҳастам, ба тамринҳо машғул ҳастам, вақт камтар аст барои ман. Ман бисёртар ҳаракат мекунам, ки вақти холигии худро ба падару модар, ба бародарони худ, барои пешравии зиндагии бародарои худ, пешравии падару модар, мақсад сохтумон ягонҷо обод кардан барои оила. Мешавад ҳолатҳое ки мо бо бародаро якҷо мешавем ва шикор меравем. Мақсад аз ана ҳамон 12 муҳорибае ки шумо баромад кардед, 11 онҳо бар ғолибияти шумо буд ва дар якто яъне мағлуб гардидед. Ин нафар ки буд ки шуморо мағлуб кард? Ин нафар ростӣ ингуш буд. ба ин баромади шумо ин муҳориба дар куҷо баргузор гардид? Ин баромади мо дар шаҳри Москав баргузор гардид. Бисёртар муҳорибаи мо дар шаҳри Москав мегузарад, ба хотире ки мардуми тоҷик бисёр ҳаст. Муҳорибае ки ман бохтам дар шаҳри Москав буд, бо ҳарифи ингуш буд, Юнус Ивлоев. Охирин муҳорибаи ман дар шаҳри Москав буд. Мансур Хатоев, ки чеченс буд, яке аз муҳорибаҳои беҳтарини шаб насиби мо гардид. Ба қавли забони русӣ, ки бой вечер мегӯянд, ҳамон беҳад муҳорибаи зебо насиб гардид. Ҳатто дар ҳамин муҳорибаи шаб ҷоиза насиб мо гашт. Бо ғолибият шумо ба ватан баргаштед ва пешвозгирӣ яъне чунин сурат мегирад, ки вақте шумо ғолиб гардидед, ба як шодиву сурур шуморо пешвоз гирифтанд. Чӣ ҳиссиёт доштед ҳамин лаҳза шумо? Бисёр аз хурсандӣ, ки мо метавонем ҳозир дар ин давра, дар ин шабу рӯз озодона мардум метавонанд омада дастгирӣ мекунанд, ҳарчанд ки бачаҳое ки аз залмон ҳастанд, мақсад дигарҳои мухлисое ки ҳастанд, омада моро пешвоз мегиранд. Ин барои ман як фахр аст. ин як дастгирӣ аст. Бо мо зиёдтар шавқ барои мо зиёд мешавад, ки мо боз ҳам зиёдтар обрӯи миллати тоҷикро баланд мардорем. Чун имрӯз беморие ба мисли коронавирус, ки дар ҷаҳон паҳн гардид, боиси қатъ гардидани зиёде аз муҳорибаҳо гардидааст, оё дар ин миён шумо бояд ба ягон чорабиние ки сафарбар мешудед боз мондед ва то кадом андоза ин беморӣ садирои шумо гардид? Ростӣ мусобиқае ки дар 4 апрел ман бояд бо ҳарифи худ, ҳарифи бразилец, ки мо чорабинӣ буд, дар он ҷо ба сабаби ковид, ки вақте карантин эълон карданд, ба ҳамон сабаб ҳарифи мо омада натонист, раҳобанд буданд. Ба ҳамон хотир мусобиқаи моро ба дигар рӯз гузаронданд. яъне то ҳол ин муҳориба баргузор нагардидааст.
шумо токунун омодагӣ ба ин муҳориба мебинед ва ҳоло рӯзи баргузории муҳориба аниқ нагардидааст? ҳоло аниқ нагардидааст, ба хотире ки барои мо ваъда карданд ки баъди ҳамин ахирон муҳорибаи ман бояд ба камарбанди ширкати Эйсия бояд ман баромад кунам. Моҳи декабр ҳаст. То ҳол аниқ нест, но барои мо ваъда карданд ки барои камарбанд бояд муҳориба кунем. оё мехоҳед ки дар оянда дар ҳамон ихтисоси таҳсилкардаи худ фаъолият карда бошед? дар оянда баъди варзиш мумкин бо касби худ кор кунам, аммо номаълум аст, барои ки ҳозир мо варзиш ин мақсаду мароби мо ки бо ҳамроҳи устодон рафта дар Америка яке аз ширкатҳои машҳуртаре ки ба номи UFC аст, то ҳол ҳозир ҳамаи ҷавонҳо медонанд ки якумин барои ҳамуҷа рафта баромад кардан аст. Дигар мақсадҳо нест барои мо ба ғайр аз ҳамин. дар оянда чӣ нақшаҳо доред шумо? дар оянда нақшҳо рафта дар ширкати UFC баромад кардан, камарбандиро ба ватан овардан, парчамро бардоштан аст. ташаккури зиёд. имрӯз дар кадом толори варзишӣ рӯзи худро сипарӣ мекунед ва дар як рӯз чанд маротиба ба варзиш машғул мешаведу варзиш дар ҳамон толорҳои варзишӣ чӣ гуна сипарӣ мешавад? вақтҳое ки мо муҳориба маълум нест, мо барои обу тоби бадани худ дар як ҳафта 3 бор 4 бор рафта тамрин мекунам, ки дар толори варзиши Evolution Ахмад Тоҷикистон аст. Ба ин толори варзиши устоди ман Раҷабали Баёнов аст. Мо дар ҳамонҷо рӯзи худро мақсад варзишу дамбо мекунем. идеали шумо дар зиндагӣ ки аст? ҳар нафар ҷодаеро ки интихоб кунад ба худ идеале дорад. дар роҳе ки варзишро пеш гирифтед, шумо бештар ба кӣ тақлид мекунед ва бештар мисли кӣ будан мехоҳед? дигар варзишгарро тақлид мекунанд ё идеал мекунанд. Ман мехоҳам ки ман ҳамранги онҳо, мақсад худам бошам. Мисол ба мисли вайҳо ҳаракат мекунам ки номи маро гиранд, мақсад ман худам ҳаракат кунам ки мисол барои як касига идеал шудам. ба он нафароне ки яъне тоза ба варзиш пайвастаанд ва имрӯз ҷавонони зиёде ҳастанд ки варзишгар ҳастанд ва мехоҳанд ки мисли дигар варзишгарони маъруф ба хориҷа сафар кунанду парчамбардори ватан бошанд, чӣ тавсияҳо медиҳед? тавсия барои ҷавонҳо ҳамин аст ки ростӣ бояд онҳо на танҳо фикри мақсад варзиш набошанд, бояд онҳо дилҳои якдигарро наранҷонанд, мисол такаббурӣ накунанд, роҳи роста бошанд, ба дигарҳо мақсад кина надошта бошанд, одобу рафтори худро аввал танзими худро мисол дар сатҳи аввал гузоранд. ба хотире ки устоди аввалини ман Михаил Сергеевич ҳар вақт барои мо таъкид мекард ки беш аз варзишгари хуб будан бояд одами хуб шудан дар кор аст. шояд бинандагони мо мехоҳанд ки аз рафти машғулиятҳои шумо дар толори варзишӣ огаҳӣ пайдо карда бошанд. агар шумо розӣ бошед, рафти машғулиятҳои шуморо ба бинандагони азиз пешниҳод карда бошед. мо розӣ ҳастем. марҳамат. пас бинандагони азиз, мо ҳамроҳ бо аъзам меравем ба толори варзишӣ ва аз рафти машғулиятҳои онҳо бо устодон ва шогирдон манзури шумо месозем. бо мо бошед.